салом дӯстон, умедворам ҳама хуб аст. мо чун ҳар вақта бо хабари хуш рӯзро оғоз мекунем. мавзӯи имрӯзаи мо ба расмият эълон кардани Барселона аз гузариши Жил Кунде мебошад. дӯстон, аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. Омодаед? Пас шурӯъ мекунем. баъд аз рӯзҳои башумор мо чемпионатҳои аврупоиро боз дар экранҳои худ хоҳем дид, вале якчанд бозиҳои муҳим низ дар кишварҳои аврупоӣ доир мешаванд ки боварӣ дорам ҳар якояки шумо аз диданаш ҳаловат мебаред. Суперҷоми Англия, 3 июл, Манчестер Сити ва Ливерпул. оё яроқи Гвардиола бо тири туфанги наваш метавонад ба сайди навбатии Суперҷоми Англия расад? барои боз ҳам шавқовар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. дар менюи асосии барнома ба аксии даромада дар ставка без риска ба ғалаба ё мусовии дилхоҳ даста то $10, яъне 101 сомонӣ нотарсида ставка монед ва дар ҳолати сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. барои ин ба лични кабинет ворид шуда участие в аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. хушхабар барои ҳама. дастаи каталонӣ боз аз гузариши навбатии бозингар дар сомонаи расмияш хабар дод. трансфери деринтизор ва муҳим барои даста дирӯз расман эълон шуд. чун то ин вақт хатти нимҳимоя ва ҳамлаи даста бештар пурқувват шуда буданд, дастаи каталонӣ дар талоши ба тим ҷалб кардани ҳимоятгарон буд. дар равзанаи трансферии имсола ду дастаи аврупоии Челси ва Барса ба қавли актёрони асосӣ буданд. ҳадафҳои ҳарду як буданд ва аз ҷиҳати молиявӣ Челси барои харидории бозингарон маблағи зиёдтар аз Барселона пешниҳод мекард. вақте ки ҳама чиз ҳал мешуд, Барса аз куҷои монанди тангем пайдо шуда ҳама корро ба фоидаи худ ҳал мекард. бозингарони нисбат ба дигар дастаҳо гузариш ба дастаи каталониро хубтар меномиданд. айнан чунин ҳолат дар гузариши ҳимоятгари дастаи Севилия Жил Кунде шуд. лондониҳо барои ин футболбоз тақрибан 70 миллион евро пешниҳод карданд ва Севилия ба ҳама чиз розӣ буд. Барселона ки дар талоши ҳамин сайт буд, ҳамагӣ 50 миллион евро бо андак бонусҳо пешниҳод кард. ҳама кор дар дасти худи Кунде буд ки ӯ ба пойтахти Каталония рафтанро интихоб кард. худи ӯ дар ин бобат чунин мегӯяд: хави дар гузариши ман нақши муҳим бозид. ман борҳо бо ӯ суҳбат кардам ва суханони ӯ ба ман илҳом дод. фикр мекунам ки мо ба футбол як хел назар мекунем. ман мехоҳам ҳама чизро ғолиб шавам. вақте ки ман ба клуби бузург бо бозингарони ботаҷриба ки бисёре аз онҳо соҳиби ҷоизаҳо шудаанд гузаштам, мехоҳам ҳар чӣ зудтар инкишоф ёбам ва чизҳои навро омӯзам. ман онҳоро гӯш мекунам ва тамоми кори аз дастам меомадаро мекунам, гуфтааст Кунде дар мусоҳиба бо расонаҳои клуб. чандин шабҳои бехобию хабарҳои зиёд ба охир расид. Кунде аллакай дар Барселона қарор дорад. хуб, биёед бинем ки то каном андоза Кунде ба Барселона муҳим буд ва чаро маҳз дар ҳамин равзана харидорӣ шуд. бояд қайд кунем ки Жил Кунде дар рӯйхати топ 10 ҳимоятгарони тамоми ҷаҳон дохил мешавад. дар 95 бозии анҷомдодааш дар Ла Лигаи Испания ӯ 85% партовҳои дақиқ кардааст ки ба даҳон гуфтанаш осон аст. ӯ маҳорати хуби баромадан аз прессингро дорад ки ба ҳама дастаҳо чунин бозингар мисли обу ҳаво лозим аст. ғайр аз ин Кунде варианти беҳтарин дар схемаи 4-3-3 ба ҳисоб меравад. ӯ метавонад ҳам дар ҳимояи марказ ва ҳам дар канори чапи ҳимоя ҳунари воло нишон диҳад. шумо хуб медонед ки ба Барселона маҳз ҳимоятгаре лозим аст ки аз партовҳои хуб истифода барад ва ҷуфти Кунде ва Араухо як девори устувор барои даста мешавад. Кунде бозингари аз риск наметарсидагӣ ва хоҳишманди дар ҳамла низ кӯмак расондан аст. ҳадафи баъдии Барселона ин ба даст овардани Аспиликуэта мебошад. вале бояд қайд кунем ки дар сурати амалӣ нашудани ин гузариш Кунде 100% аз уҳдаи дар канор бозӣ кардан низ мебарояд. шояд хави дар мавсими оянда аз 3 ҳимоятгар истифода барад ва мо инро дар наворҳои пешин низ қайд карда будем. дар ин сурат бо боварӣ гуфта метавонем ки ба Кунде низ нақше ҳатман дода мешавад, чунки ӯ ба қавле гурги борондида ва ботаҷрибае аст ки дар дилхоҳ мавқеъ кори худро бехато анҷом медиҳад. ӯ ҳимоятгари замонавӣ мебошад ва ҳама маҳорати заруриро бар аъло дорост. шояд аз ягона миниси ӯ низ ҳамагон хабар дошта бошанд, махсусан мухлисони Барса. боре ӯ ба албат зуд ба муноқиша хестаб ӯро бо тӯб зад ва ҷазои сазоворро низ дид. ана ҳамин аст камбудии Кунде ки зуд ба провокатсия меравад ва ин албатта ба фоидаи даста нахоҳад буд. шояд кори дурусти тренери даста то ҷои ин агрессияро ба таври дуруст барад. аксари мухлисон бобати қадди ӯ каме шубҳа доранд, 178 сантиметр. инҷо бояд ҳаминро қайд кунем ки асос чӣ қадар қад доштани бозингар нест, муҳимаш чӣ қадар баланд паридани ӯ ба ҳисоб меравад. нишондоди Кунде дар як бозӣ бештар аз 3 муҳорибаи ҳавоиро ё худ 60-70% ба фоидаи худаш анҷом медиҳад. маҳз ҳамин сабаб мешавад ки ӯ ба топ ҳимоятгарони ҷаҳон дар ҳамин вақту соат дохил шавад. агар ба Англия мерафт, шояд ба мушкилӣ рӯбарӯ мешуд, чунки онҷо бисёр дастаҳо маҳз аз зарбаҳои стандартӣ ба мақсади худ мерасанд, вале дар Ла Лига бозӣ бештар бо пасҳои заминӣ меравад ва ин сабаб мешавад ки Кунде худро мисли моҳӣ дар об ҳис кунад. боварӣ
нигарӣ дорам шуморо дар ин бобат дар бозиҳои оянда қонеъ мекунад. Жерар Ромеро мегӯяд ки даста аллакай навори лозимаро барои презентатсияи кундаи омода сохтааст ва қарор аст рӯзҳои наздик ин маросим ба вуқӯъ ояд. Албатта одам ба фикр меравад ки Лапорта ин ҳама маблағро аз куҷо пардохт мекунад. Маълум аст аз маблағҳои баъд аз фаъол гаштани мавҷи дуюми иқтисодӣ. Ба ҳар ҳол ин ҳама трансферҳо барои дастае ки дар кризис буд каме шубҳаовар мешавад. мо дар бораи аз куҷо маблағ ёфтани Барса дар навори алоҳида гуфта будем. Марҳамат дароед ва тамошо кунед. мо бошад ба ҳамин бо шумо хайру хуш мекунем то наворҳои баъди сиҳату саломат бимонед. хайр.